додхудо Саймидинов донишманди маъруфи тоҷик ва раиси пешини кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати Тоҷикистон шаби 2 май аз дунё даргузашт. Ба гуфтаи наздиконаш, додхудо Саймидинов аз чанд сол ба ин тараф аз омоси мағзӣ ранҷ мебурд ва бинобар ҳамин аз маъмуриятҳои расмӣ канор рафт ва бознишаста шуд. маросими видо бо додхудо Саймидинов қабл аз зуҳри имрӯз сешанбе 2 май дар назди манзилаш дар шаҳраки академикҳо дар Душанбе сурат гирифт. дар маросими видо бо донишманди тоҷик Маҳмадсаид Убайдуллоев, раиси маҷлиси миллӣ ва дигар чеҳраҳои сиёсат ва илму фарҳанг ширкат карданд. ба гуфтаи пайвандони марҳум, ин донишманди тоҷик чанд сол боз аз маризаи омоси мағзи сар ранҷ мебурд ва табобату ҷарроҳӣ дар дохилу хориҷи кишвар натавонист ба ӯ кӯмак кунад. лаҳзаҳои охирини умрашон дар қарияи боло 4 рӯз буданд. пас аз он гуфтанд ки хеле ҳолашон вазин аст. пас мо фикр кардем ки беҳтар мешавад ки падарамро ба хона биёрем ва имшаб соати 1 тақрибан падарам даргузаштанд. додхудо Саймидинов яке аз сермаҳсултарин ва муваффақтарин олими забоншинос дар Тоҷикистон буд. додхудо Саймидинов дар масоили мухталифи забонҳои форсии миёна ва нав ҳамчунин забони тоҷикӣ беш аз 100 тадқиқотҳои илмӣ, пажӯҳишҳои арзишманд анҷом додааст. дар маросими видо бо донишманд гуфта шуд ки вай аз камтарин нафароне буд ки таърихи забони тоҷикиро таҳқиқ мекард. кӯшиши он кас ҳамчун як олими забондон, забоншинос ба он равона шуда буд ки забони ноби тоҷикӣ, забони мо, забони модарии мо, забони давлатӣ тоза нигоҳ дошта шавад, ин забон рушд кунад. бо назардошти арзишҳои таърихии забон ин самтро пеш мебурданд. додхудо Саймидинов аз соли 1995 то 2000 муовини директори Институти забон ва адабиёти Академияи илмҳои Тоҷикистон ва тӯли солҳои 2000 ва 2005 директори ҳамин институт ва 4 соли дигар вакили маҷлиси намояндагон буд. соли 2009 раиси кумитаи забон ва истилоҳоти Тоҷикистон таъин шуд ва моҳи декабри соли 2013 синаш ба нафақа расид ва аз ин вазифа канор рафт. додхудо Саймидинов дар соли 2011 ба узвияти фарҳангистони забон ва адабии форсии Ҷумҳурии Исломии Эрон ҳам пазируфта шуд. аз додхудо Саймидинов 3 фарзанд, 2 писар ва 1 духтар боқӣ мондааст. Шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе.